قبول گردیدن اولین اعلامیه حقوق بشری کوروش کبیر که تا امروز ماهیت خود را گم نکرده است دلیل روشنی فلسفه تحملگرایی نیاگان ما و اعتراف وحدت میان خلق و ملت‌ها و دین و مذهب‌ها از جانب آنها میباشد. таҷдиди 2550 солагии эъломияи ҳуқуқи башари куруши кабир дар сатҳи байналмилал барои боз ҳам боло рафтани мақому мартабаи ҷумҳурии тоҷикистон чӣ нақше дошта метавонад? мо метавонем биболем ки чунин як марди бузурги ориёӣ аз табори мост. пешвои миллат ҳамавақт дар ҳамин 33 соли истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ибтидо кӯшиш карданд ки ба хотири он ки худшиносии худогоҳии миллӣ, ифтихори ватандорӣ ва хештаншиносии мардуми тоҷик дар шароити бунёди давлатдории миллӣ қавӣ шавад, пеш аз ҳама рӯ овардан ба таърих. саҳифаи таърихи халқи тоҷик ҳама панд аст, ибрат аст. анъанаҳое ки ниёгони мо доштанд ки дар вуҷуди роҳбари давлат, дар ниҳоди роҳбари давлат инкишоф ёфтааст, рушд кардааст ва имрӯз ин иқдомоте ки аз ҷониби роҳбари давлат рӯи кор меояд, пеш аз ҳама ин барои шинохти ҳар як муқаддасот, барои шинохти ҳар як арзише ки аз ниёгони мо то ба имрӯз ба мо мерос монданд мусоидат мекунад. як иқдоме ҳаст ки роҳбари давлати мо, пешвои миллати мо ба ҷаҳониён гӯшзад карданд ки ниёгони мо, тамаддуни мо аз ибтидои таърих инсонгароӣ маслакаш буд. бале бешук. инсондӯстӣ кешаш буд. эҳтиром гузоштан ба табиат, ба зиндагӣ, ба гузашта, ба имрӯз, ба оянда ин арзишҳои муҳимтарин дар фарҳанги мо, дар тафаккури ниёгони мо ба шумор меравад. салом бинандагони азиз, барномаи навбатии сиёсию таҳлилӣ дар мавзӯи рӯз аст. манзури шумо. ҳоло аз коргардони барнома хоҳиш мекунем як навори кӯтоҳро манзури мо гардонанд то ҳам меҳмонони барнома ва ҳам бинандагон аз мавзӯе ки имрӯз матраҳ мешавад ошноӣ пайдо намоянд. قبول گردیدن اولین اعلامیه حقوق بشری کوروش کبیر که تا امروز ماهیت خود را گم نکرده است دلیل روشنی فلسفه تحملگرایی نیاگان ما و اعتراف وحدت میان خلق و ملت‌ها و دین و مذهب‌ها از جانب آنها میباشد. وزارت‌های کارهای خارجی و فرهنگ مواد ضروری را وابسته به تجلیل 2550 سالگی اعلامیه حقوق بشر کوروش کبیر آماده و به یونسکو پیشنهاد نمود. барои баррасӣ намудани мавзӯи мазкур ба студия даъват намудаем директори муассисаи давлатии осурхонаи миллии тоҷикистон зафаршо иброҳимзода, доктори илмҳои таърих, устоди академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон Баҳриддин Ализода, муҳаққиқ ва таърихшинос, устоди донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон Давлатшоҳ Маҳмудов, декани факултаи дипломатия ва сиёсати академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон Фаридун Исматуллозода. барои ҳузуратон дар барнома изҳори сипос мекунем. дастури навбатие ки зимни ироаи паёми хеш пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавриди ҷашн гирифтани эъломияи ҳуқуқи башари куруши кабир дар сатҳи ЮНЕСКО ташаббуси аввалинашон дар самти гиромидошт ё бузургдошт аз куруши кабир поягузори аввалин империяи ориёиҳо бо номи ҳахоманишиён нест, зеро ки бо дастури бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғи ҳамешабаҳоре дар қалби тоҷикистон шаҳри Душанбе бунёд гардид ва соли 2023 аз ҷониби муҳтарам раиси шаҳри Душанбе аз болои пайкараи бисёр ҳам бовиқори куруши кабир пардабардорӣ гардид ва ҳамзамон устувонаи куруши кабир ки имрӯз мавзӯи мо ба он бахшида шудааст дар он ҷо гузошта шуд. дар ҷумҳурии тоҷикистон як гимназияи фаъолият мекунад бо номи ворисони куруши кабир ки дар назди қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллӣ, яъне ки ин ҳама аз гиромидошти пешвои муаззаи миллат аз чунин як шахсияти таърихӣ ҳаст ки кулли ҷаҳониён ва албатта мо тоҷикон аз он хеле ифтихор дорем.
ва суоли матраҳшаванда ин аст ки эҳтиром ва арҷ гузоштан ба корнома ва хизматҳои мондагори Куруши Кабир ба кадом хотир аст? Таҷлили 2550-солагии эъломияи ҳуқуқи башари Куруши Кабир дар сатҳи байналмилал барои боз ҳам боло рафтани мақому мартабаи ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ нақше дошта метавонад? куруш ё худ Куруши Кабир дар тарихнигории ҷаҳонӣ як симои ормонӣ ва аз шахсиятҳои шинохта шудааст ки на ба воситаи ҷанг, балки ба воситаи сулҳу созиш кӯшидааст қаламрави давлати худро густариш диҳад. Ва дар ин замина таҳия намудани эъломияи Куруши Кабир яке аз заминаҳои боризро мегузорад нисбати муттаҳид намудани он қавму қабилаҳои ориёӣ дар ҳудуди як давлати муайян. Барои тарихнигорон боиси ифтихор аст ки маҳз ҳамин эъломияи Куруши Кабир ё худ маншури Куруши Кабир бо номи устувонаи Куруши Кабир ҳам маълум аст соли 1879 аз Бобул пайдо мешавад. Куруши Кабир аввалин шахсият аст ки ба ҳуқуқҳои инсонӣ ба озодии он арҷ гузоштааст. Ҳадафи Куруш аз иттиҳоди ягонаи қавмҳои ориёӣ ин дар доираи як давлати муқтадир муттаҳид намудани ин қавмҳо мебошад. Миёни донишмандон як баҳси доман густурдааст ки аввалин ҳуҷҷате ки доир ба ҳуқуқҳои инсон изҳори матлаб намудааст кадом ҳуҷҷат аст? Бисёрҳо ба он назаранд ки ин эъломияи хартаи бузург аст ки дар Британия худ дар Лондон дар асри 13 дар соли 1215 қабул шудааст. Аммо бозёфти ин ҳуҷҷати таърихӣ ё худ ин бозёфти таърихӣ гӯҳӣ аз он медиҳад ки 2500 сол қабл аз ин ниёгони мо ҷадди мо ин ҳуҷҷатро аллакай таҳия ва ба ҷаҳониён тавсия намуда буданд. Ва як чизе ки барои осорхонашиносон бисёр боиси ифтихор аст, масалан дар осорхонаи Британияи Кабир дар як гӯша ин гузошта шудааст эъломияи Куруши Кабир ё худ устувонаи Куруши Кабир ва дар рӯбарӯи он ёдгориҳои хазинаи Амударё ки инҳо моли ниёгони мо ҳастанд ва дар ҳамон навиштаҷотҳои он матнҳои тавзеҳотие ки дар он ҷо дида мешавад албатта номи Тоҷикистон зикр шудааст. Дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гаштани бузургдошти 2550-солагии бузургдошти эъломияи Куруши Кабир боз ҳам барои муаррифӣ намудани мероси таърихии мо ба ҷаҳониён як иқдоми бисёр саривақтӣ ва наҷиб аст. вақте ки мо назар мекунем ба таърихи 2550 сол пеш, воқеан Куруш як шахсияте аст дар таърихи инсоният ки як империяи хеле ҳаҷман калонро асос гузошт. вақте ки Осияи Миёна масалан тобеъ кард, Бобула забт кард, дар ҳамон ҷо ҳамин эъломияш, ҳамин маншураш масалан инъикос мекунад, пешниҳод мекунад. мақсади масалан Куруш ҳамин буд ки давлате ки асос мегузорад агар вай дар он ҷо адолат, адли иҷтимоӣ бошад, баробарӣ бошад, якдигарфаҳмӣ бошад, яъне бақои ин давлат мустаҳкам мешавад. Куруш аввалин шахсе аст дар таърихи инсоният ки мегӯяд ки то оне ки ман зинда ҳастам, ман нахоҳам гузошт ки як нафарро бо номи барда истифода баранду ҳаққаша пардохт накунанд, муздаша пардохт накунанд. яъне ман мегӯд кӯшиш мекунам ки бардагӣ дар геки рахт бибандад. яъне ин маънои онро дорад ки Куруш аввалин шахсе аст дар таърихи инсоният бар зидди ғуломдорӣ, бардагӣ мубориза бурдааст ва ҳеҷ гоҳ мо давлати бузурги ҳақуманишона давлати ғуломдорӣ гуфта наметавонем. дигар масъалаи ҳуқуқӣ ки дар ҳамин эъломия аст нисбати занҳо. мегӯяд ки масалан занҳо дар баробари мардҳо ҳуқуқи баробар доранд ва ҳеҷ вақт ман иҷозат намедиҳам ки ягон нафарро ба маънои каниз ё канизак мегӯем мо, яъне зани хизматгор истифода бараду ҳаққаша пардохт накунад. ман мегӯ тамоми кӯшиша мекунам ки ҳамин занҳо озод бошанд. бинед ки сар карда аз модари Куруш Мондоно то духтараш Отусо ва дигаро бинбад ҳамсари дорои як ино дар идоракунии давлатӣ нақш доштанд. яъне боло бардоштани мақоми занам дар ин ҷо дида мешавад. дигар масъалае ки ҳаст, масалан ман мегӯям нахоҳам гузошт ки ягонро ба сифати бегор, бозам ҳамин хизматгор аст, истифода барану ҳаққаша пардохт накунанд. яъне тамоми мазмуну муҳтавои мундариҷаи ҳамин эъломияи ҳуқуқи башар ба он равона шудааст ки ҳуқуқи инсон дар ҷомеа риоя шавад ва ин эъломия як ҳамчун сарчашмаи бузурги ҳуқуқӣ танзими муносибатҳои ҷамъиятии империяи бузурги ҳақуманишиҳоро дар муддати 225 сол танзим кардааст ва вобаста ба ҳамин риояи ҳуқуқҳои инсон
ارزش‌های دموکراتی ما گفتم میتوانیم که کوروش اساسگذار دموکراتی زمان عهد باستان است. واقعا این سرچشمه بزرگ حقوقی که کوروش اعلام داشت با نام هم استوانش میگن، هم انشور میگن، هم اعلامیه حقوق بشر کوروش میگن، یک حجت شد که توانست که همین دولت هخامنشی ها را از بنیادش به صفت یک جامعه عدالت پرور به وجود بیارد و کوروش در حقیقت شخصی بود که در تاریخ انسانیت مثلا این فکر اندیشه پیشوای ملت هم هست. در کتاب نظری به تاریخ و تمدن آریایی میگن که کوروش با همین اعلامیه‌اش نشان داد که در دنیای قدیم یک ارزش نو، یک نظام سیاسی نو اساس گذاشت و این نظام سیاسی که کوروش اساس گذاشت ما و شما میدانیم که به صفت یک امپیر ابرقدرت دنیای قدیم توانست که در رشد منبعدی جامعه، در رشد نظام اداره کنی و عنعنه دولتداری زمینه اساسی شود برای رشد منبعدی تاریخ انسانیت. همین است که میگویند که کوروش کبیر نه به خاطر دلاوری هایش بلکه به خاطر انسانیتش تو امروز جاویدانه موند. نامش، کارنمایی‌اش، ضمن حفاری‌ها سندهای دریافت گردید که حقوق به منزل، هر یک نفر حقوق به منزل دارد و یک حجت مشخصی خود را دارد که همون حجت‌ها در زمان معاصر نیز به کار می‌رود. در 2500 سال پیش مثلا رایج بود و اونا نیرو یا قوه یوریدیکی یا قانونی میداد. همین اعلامیه‌ای که کوروش کبیر منظور قوم و قبایلی که زیر فرمانش بود. در زمینه سیاست یا اینکه همون کار و پایکاری منطقاً دوامناک راهبر دولت پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در پیام نوبتی خود به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان یک قطار وزارت و اداره‌های دخلدار و وظیفه‌دار نمودند که جهت جشن گرفتن 2550 سالگی اعلامیه کوروش کبیر تدبیرهای ضروری را راه‌اندازی نمایند. و واقعا وقتی که ما این سیاست یا اینکه این کار و پایکار رو وقتی که مورد تحلیل قرار میدیم البته اولین نیست. وقتی که ما اگر در دوام صاحب استقلالی کشور عزیزمون رو نظر افکنیم واقعا از جانب راهبر دولت جهت بلند برداشتن خودشناسی خودآگاهی ملی از جانب راهبر دولت یک قطار تدبیرها روی کار آمدند. اقدام نوبتی راهبر دولت از همون دوام منطقی کارهایی که تا به امروز به انجام رسوندن دوام منطقی آنها دانسته می شود. پیش از همه این برای مردم تاجیکستان مخصوصا برای جوانان تاجیکستان یک اقدام خیلی نجیب است. زیرا برای وطن دوست بودن، برای خودشناس و خودآگاه بودن یا اینکه از تاریخ و سرنوشت ملت خود با خبر بودن اقدام مذکور می تواند که همین عنصرها رو در نهاد هر یک شهروند با ننگ و به ناموس کشور عزیزمون پیش از همه چیکار کند؟ بیدار کند. وقتی که راهبر دولت محترم امامعلی رحمان اولین مرتبه همچون راهبر دولت انتخاب گردیدند رشد دولتداری ملی رو در دو سمت دیدند. یکم عنعنه‌های دولتداری نیاگان خود باید استفاده کنیم و دوم باشد تجربه سنجیده شده کشورهای پیشرفته رو با نظر داشت همین دو عامل ما رشد منبعدی دولتداری ملیمون رو زمینه گذاشتیم و بعداً همین استراتژی گویم که همین مسئله ها در قانونگذاری ملی ما انعکاس خودش را یافت. در ماده 1 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان امروز مقرر می شود که جمهوری تاجیکستان دولت دنیوی است. شکل انتخاب شکل دولتداری دنیوی از کجا سرچشمه میگیرد؟ راهبر دولت پیشوای معظم ملت قید می نمایند که کوروش کبیر نفری بود که هنوز 2500 سال مقدم بهر بنیاد دولت دنیوی زمینه گذاشته بود. ما توانستیم که با استفاده از همان عنعنه‌های دولتداری نیاگانمون دولتداری ملی خودمون رو چیکار کنیم؟ بنیاد کنیم. و بعداً شما ببینید امروز اعلامیه عمومی کوروش کبیر همچون چیزی که در اول هم قید کردیم همچون سرچشمه تاریخی برای قبول سندهای معیاری حقوقی بین المللی و قانونگذاری ملی دانسته می شود. چه قانونگذاری جمهوری تاجیکستان و چه مقررات سندهای حقوقی بین المللی را وقتی اگر ما در موردهای علایده تحلیل کنیم البته ماده‌های علایده مقررات‌های علایده هستند که به واسطه از همین اعلامیه کوروش کبیر چیکار می‌کند سرچشمه می‌گیرد. اینجا سوال مطرح این است که از کجا سرچشمه می‌گیرد؟ چون یک تفکر بسیار سازنده در قلب و در روان و در سرشت همیگونه یک چهره ماندگار. ببینید در دنیای قدیم همیگونه حجت‌های حقوقی بوده است. مثلا قانون‌های خمورپی. وقتی شما قانون‌های خمورپی را تحلیل می‌کنید از کوروش قبل‌تر تهیه شده است از زمان هخامنشی‌ها. همونجا فقط همین اصطلاح کشتن بیشتر استفاده می‌شود. اما در اعلامیه کوروش کبیر ما این رو نمی‌بینیم. بله، اما آزادی است و صلح است. بله، زیرا همین تینت و سرشت ملت ما
ба хотири куштан набуд. ин миллат фақат миллати созанда буд. акнун бармегардем ба ин ки аз куҷо сарчашма мегирад. даврони кӯдакию наврасии Куруши Кабир чандон давроне набуд ки як набераи подшоҳ гузаронад. бале зеро ки аз дарбор дур буд, зери тарбияти як чӯпон ба воя расид. метродот ба воя расид ва сатҳҳои пасро дид, дараҷаҳои пасти зиндагии инсонҳоро дид, нобаробариҳои иҷтимоиро дид, ноадолатиҳоро дид, мушоҳида кард, дар ҳамун мизони ақлу андеша баркашид ва дар зери ин бори гуногунранги зиндагӣ ормонҳо шакл гирифт ва ибтидои корашро бунёд гузошт аз ҳамин созишкорӣ. бале созишкорӣ. ман медонед ҳамин усули давлатдории Куруши Кабирро ба ҳамин як нав ба тарзи роҳбарии пешвои миллат муқоиса мекунанд. хеле монандиҳо дорад. ҳам монандиҳо ки бисёр дар ҳамин зиёд иҷлосиҳои 16 ам гуфтанд ки корро аз сулҳ оғоз мекунам ва бубинед ки як давлати порча-порчаро воҳид карданд, муттаҳид карданд ва Куруши Кабир ҳам ин қадар қавму қабоилро дар зери як диалога, дар зери як таълимоти вай масалан муттаҳид кунед ва дар қаламрави империя вай бештар аз намояндагони 70 қавму қабоилӣ зиндагӣ мекарданд. Куруш манфиатҳои иҷтимоӣ, манфиатҳои инсон, ватан, умуман одамонро аз ҳама чизи дигар муқаддамтар медонист. ва ин анъанаи хеле қадимаи ниёгони мо буд. эҳтироми бисёр бузург ёфтанаш ҳам ҳамин буд ки яъне ӯ пайрави оини инсонӣ буд. инсоният дар саргаҳи андешаҳош қарор дошт. ҳуқуқҳову озодиҳои инсон дар саргаҳи андешаҳош қарор дошт. дар дунёи қадим, дар асрҳои миёна то имрӯз олимону сиёсатмадорону коршиносони сатҳи ҷаҳонию минтақавӣ дар хориҷ ба Куруш баҳои баланд доданд. шурӯъ аз ҳамун Ҳеродот, Афлотун, Гегел, Ксенофонт, ҳамин хеломада то замони мо ва аз ҳама ман гумон мекунам баҳои баландро пешвои миллат доданд. гуфтанд ки Куруш дар таърихи ҷаҳонӣ бо инсофтарин, ғамхортарин, бохираттарин ва монанди ин хислатҳои зеборо ба вай пайванд доданд. имрӯз шумо бинед ки бо иқдоми пешвои миллат пеш аз ҳама ҳамин саҳифаҳои норӯшани таърихи мо рӯшан шуд ва мо дарк намудем ки ҳанӯз дар ибтидои дар саргаҳи таърих ин гуна низомҳои зебои давлатдориро ҷадди мо асос гузошт. ин иқдоме ки роҳбари давлати мо карданд дар баробари он иқдомҳое ки дар гузашта буд, 1100-солагии давлати Сомониён, соли тамаддуни ороиҳо, соли имоми Аъзам, 5500-солагии Сараб, 3000-солагии масалан ҳисори Шодмон, 2500-солагии Савшан ва ғайра. дар баробари ин як иқдоме ҳаст ки роҳбари давлати мо, пешвои миллати мо дар сатҳи ҷаҳон эълон карданд ки ин мафкураи миллии ниёгони мост ва ба ин васила ба ҷаҳониён гӯшзад карданд ки ниёгони мо, тамаддуни мо аз ибтидои таърих инсонгароӣ маслакаш буд. бале бешуб инсондӯстӣ кешаш буд. эҳтиром гузоштан ба табиат, ба зиндагӣ, ба гузашта, ба имрӯз, ба оянда ин арзишҳои муҳимтарин дар фарҳанги мо, дар тафаккури ниёгони мо ба шумор меравад. аз оғози соҳиби истиқлолӣ пешвои миллат ҳамаи талошҳошонро ба харҷ дода истоданд ки хотираи таърихи миллат зинда бигардад, ҷашнҳои миллии мо эҳьё шаванд дубора. саҳифаи корномаи гузаштаҳои мо, саҳифаи таърихи халқи бузургвори тоҷик ҳама панд аст, ибрат аст, тарғибгари ҳамзистию сулҳу осоиштагӣ байни қавму қабоили дигар аст. маҳз ҳамин амну осоиштагӣ, ҳамин фазои муносиби ҳукмронии хоса замони Куруш буд ки бисёр ёдгориҳои таърихие ки аз замони Ҳахомонишоҳ дар Тоҷикистон боқӣ монданд, аз ҳамун замон сарчашма мегиранд. масалан ёдгориҳои Курушкада, Байдалитепа, дашти Ашт, бозёфтҳои Исфарасой ки дар Конибон машғул аст, қалъаи Мир дар ноҳияи Қубодиён, ҷӯйбори боло дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ. яъне ин ёдгориҳое ҳастанд ки маҳз дар замони ҳукмронии ҳахоманишиҳо бунёд ёфтаанд. ва муҳимтар аз ҳама аст, худи ҳахоманишҳо дар бисёр ёдгориҳои таърихӣ мисли нақши Рустам, мисли катибаи Кӯҳи Бесутун, мисли навиштаҳои канали Суэц худро ориёӣ номиданд. яъне он чи ки манбаи ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистони мо ҳастанд ки ниёгони бисёр бофарҳанги мо ҳанӯз дар ҳамон замонҳои қадим 2550 сол пеш аз ин миллатро ё худ фарҳангу тамаддуни моро ба таври шоиста муаррифӣ намуданд. ва имрӯз чӣ бояд кард ки ин иқдомҳо аз байн нараванд. ташкили ҳама гуна намоишҳое ки маҳз ба мероси таърихи халқи
тоҷик дахл доранд. Ва дуюм, муаррифии он осори тарихие ки имрӯз дар осорхонаҳои Тоҷикистон ҳифзу нигаҳдорӣ мешаванд бо забонҳои гуногун. Яъне мо аз корномаҳои тамаддунофар, созандаи ниёгони хеш бояд ҳама ифтихор дошта бошем ва ҳамин ифтихорот ҳамчун арзиши миллӣ бояд дар ниҳоди ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон, чӣ хурду чӣ бузург, доимо ҷилва ё худ набзи зинда бошанд. агар ба андешҳои пешвои миллат назар кунем, мегӯянд ки ифтихори ватандорӣ аз донистани таърих, фарҳанг ва забони миллат сарчашма мегирад. яъне дар шароити имрӯзаи бунёди давлати миллӣ ифтихори ватандорӣ бисёр муҳим аст. хусусан вақте ки таҳдидҳои замони муосир таъсир мекунанд, анами хотираи таърих, худшиносии худ, огоҳии миллӣ, ифтихори ватандорӣ ҳамин маҳаки асосӣ ҳастанд ки мо арзишҳои миллӣ ва давлатдории миллии худамонро ҳимоя кунем. ҳама ин ба хотири он аст ки мо ба ҷомеаи ҷаҳонӣ маърифӣ кунем ки мо як миллати созанда будем, як миллати соҳибтамаддун будем ва ҳастем. арзишҳое ки 2550 сол пеш аз тарафи Куруш эълон шуданд ба ҷомеаи ҷаҳонӣ, соли 1948 дар ҳамин эъломияи Созмони Милали Муттаҳид, мазмун ин маънои онро дорад ки таҳиякунандагони ҳамин эъломия ҳамчун сарчашма аз эъломияи Куруши Кабир истифода карданд. яъне Куруш дар ҳамин эъломия мегӯяд ки ман ба тамоми шаҳрвандонам иҷозат медиҳам куҷое ки мехоҳанд интихоб кунанд, раванд зиндагӣ кунанд. яъне ягон маҳдудият дар рафтуомад нест. ва вақте ки масалан юнониҳо, римиҳо дар бораи Куруш китоб навиштанд, масалан китобе аст бо номи Киропедия, яъне китоб дар бораи Куруш, зиёда аз 500 саҳифа, дар ягон ҷояш нисбати Куруш ягон сухани беэҳтиромӣ нест. Куруш ба сифати як асосгузори як империя абарқудрати дунёи қадим дар ҳақиқат шахсияте ҳаст ки ба ҷаҳон фақат ободӣ овард, озодӣ овард, сулҳ овард, муттаҳид кард. гуфта метавонем ки Куруш дар дунёи қадим ва имрӯзам як шахсияти беназири таърихӣ аст ки барои арзишҳои умумии ҷаҳонӣ, барои ташаккули арзишҳои миллии мо нақши калидӣ дорад. ҳамин калимаи ҳуқуқ мегӯем, қонун мегӯем, аммо дар ҳамон ҷо мафҳум пайдо мешавад дата, яъне дод. аз ҳамин ҷо мафҳуми датабара, яъне додвар, мо имрӯз дорем додвар, додгустар, مثلا دادستان و دیگر یعنی به معنای شخصی که حقوق حمایه میکند. امروز که ما در جامعه صاحب استقلالی در یک دولت امن و ثبات و پیشرفته قرار داریم و یکی از مقدسات ما در زمان صاحب استقلالی همون یکی از ارزش‌های بسیار هم بلندمون همین کانستیتوسیا ما میباشد که آزادی‌های ما را در خود درج کرده است، کفالت میدهد. یعنی که ما میراثبرانی همین تمدن بای و پرغناوت چیها گرفتیم برای آماده کردن یک کانستیتوسیایی که چندین بارها در سطح بین الملل نیست، همچون کانستیتوسیای بهترین اعتراف کردید. انعکاس معیارهای اعلامیه کوروش کبیر در قانونگذاری جمهوری توسعه اگر مسئله مذکور مورد مطرح قرار دهیم و البته یک قطار مانندی ها رو میبینیم. مثلا شما اگر نگاه کنید در مقررات ماده 5 کانستیتوسیای جمهوری توسعه مقرر شده است که انسان حقوق و آزادی های او ارزش عالی میباشند یا اینکه حیات، قدر، ناموس و دیگر حقوق‌های فطری انسان دخل‌ناپذیر هستند. محض همین مقررات‌هایی بودند که امروز کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان از جانب کارشناسان سطحی بین‌المللی، از جانب سازمان‌های بین‌المللی و منطقوی همچون با کانستیتوسیاهای دهگانه بهترین شامل کرده شده است. و همه این از کجا سرچشمه میگیرد؟ البته سرچشمه تاریخی دارد که به واسطه سرچشمه میگیرد یا اینکه منشأ میگیرد از اعلامیه کوروش کبیر. یا اینکه شما ببینید در اعلامیه کوروش کبیر مقرر گردیده بود که همه خلق‌ها در پرستش خدایان خود آزادند و هیچ کس حق ندارد بدینان را رنجاند. این مقرراتی است که در اعلامیه کوروش کبیر مقرر گردیده بود و بعدتر در اعلامیه عمومی حقوق بشر که از جانب سازمان ملل متحد 10 دکبر سال 1948 قبول گردید، همین مقررات را ما در ماده 18 اعلامیه مذکور میبینیم که در ماده 18 اعلامیه مذکور آورده شده است که هر یک انسان به آزادی فکر، وجدان و اعتقاد دینی چی دارد؟ حقوق دارد. یا اینکه در ماده 26 کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان نیز همین مقررات پیش بینی شده است، میگه که هر کس حقوق دارد مناسبت خود را مستقلانه به دین معین نماید. یعنی آزادی پیروی به دین، آزادی اعتقاد دینی امروز چی در سطح سندهای بین المللی که از جانب مثلا چه سازمان ملل متحد یا اینکه قانونگذاری ملی که از جانب این یا اون دولت مخصوصا از جانب جمهوری تاجیکستان
қабул шудааст ва санадҳои байналмилалие ки аз ҷониби тоҷикистон ратификатсия шудаанд мо муқаррароти ё ин ки инъикоси меъёрҳои эъломияи кӯриши кабирро дида метавонем. дар баробари оне ки мо таҷрибаи санҷидашудаи кишварҳои пешрафтаро ҳамчун сарчашмаи ҳуқуқӣ дар қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул намудем, ҳамзамон пеш аз ҳама ҳамун анъанаи давлатдорӣ ки ниёгони мо доштанд бевосита сарчашмаҳои таърихӣ ки ниёгони мо ба мо мерос гузоштанд, мо онҳоро истифода кардем. воқеан ҳам кӯриши кабир тавонист бо ҳамин эъломияи худ дар аҳди бостон озодиёи инсонро рақам бизанад ва заминагузоре бишавад ки аз ин чандин кишварҳои замони муосир улгӯбардорӣ кунанд. ҳатто дар конститутсияи давлати соҳиби истиқлоли мо низ баъзе муқарраротҳои эъломияи ҳуқуқи башар ҷой дода шудааст. мо ба чӣ кор кунем ки насли мо дар ҳамин як дунёи бисёр мураккаб аз таърихи худ ифтихор кунад, ба ғайр аз оне ки ин қадар корҳое ки пешвои миллат карданд. агарчанде ки имрӯз мақбараи кӯриши кабир дар посоргорд аст, устухонҳои кӯриши кабир онҷост, аммо рӯҳи кӯриши кабира пешвои миллати мо дар тоҷикистон зинда кард. имрӯз рӯҳи кӯриши кабир дар дилу дидаву дар тафаккуру андешаи мо зинда аст. роҳбари давлати мо консепсияи миллии таърихнигориро асос гузошта ва дар ҳамаи асарҳои таърихишон бо шумули чеҳраҳои мондагор, нигоҳи ба таърих ва тамаддуни ороиҳо, тоҷикон дар онаи таърих ба сулолаи ҳахомашиниҳо, ба ҷойгоҳу мақоми кӯриши кабир диди нав ва диди илмӣ доранд. ва як диде ҳаст ки аз нуқтаи назари илмӣ асоснок шудааст ва ҷои ифтихор аст ки хушбахтона имрӯз дар барномаҳои таълимии мактабҳои олӣ, дар барномаҳои таълимии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷойгоҳи давлати ҳахомашиниҳо, ҷойгоҳи кӯриш, ҷойгоҳи эъломия муайян гардидааст. масалан дар китоби таърихи халқи тоҷик барои синфи панҷум ки шумо медонед тибқи барномаи таълимии таърихро муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ аз синфи 5 шурӯъ мекунанд, мавзӯи алоҳида аст дар бораи эъломияи кӯриши кабир. бале дуруст алоҳида мавзӯъ аст. анаку гап сари ин меравад ки имрӯз мо омӯзгоро масъулияти бисёр воло дорем, ҳамчун меъмори рӯҳи миллат масъулияти бисёр баланд дорем ки ҳамина бояд ба тафаккуру ба мағзу ба равону ба ҳамун фаҳми кӯдакон наврасон расонда тавонем, онҳо ҳазм карда тавонанд ки сухан дар бораи чӣ меравад. вақте ки сарсарӣ мегзарад дарс, албатта ҳамун холигӣ ба вуҷуд меояд дар самти шакл додани тафаккури миллӣ, тарбияи миллӣ, мақом гузоштан дар андешаи мо нисбат ба арзишҳои миллӣ холигӣ пайдо мешавад ва дар корҳои ташвиқотӣ тарғиботие ки дар маҳалҳо бо иштироки зиёён омӯзгорон баргузор мешавад, ин мулоқотҳо ман гумон мекунам ки хубтар мешавад ки сари ҳамин гуна масъалаҳо бо мардуми оддӣ бояд баргузор шавад. мо бояд ки тафаккури миллиро дар миёни ҳамин мардуми оддӣ дар деҳот бурда бо мардум аз наздик суҳбат карда мақому манзилати инҳоро бояд аз наздик ба мардум фаҳмонем. тамоми авлоди ҳама ҳахоманишиҳо ино мардуми ориёии осиёи марказӣ буданд. аз ҳамин ҷо ҳиҷрат кардан рафтанд Кавказ, аз Кавказ сарозер шуданд ба вилояти Форс, муқимӣ шуданд, давлати асос гузошт, омад ватани бобогише ки бохтари Суд Хорезм забт кард ва минбаъда давлати ашкониҳо ҳам сарзаминаш анҷа сар мешад асосгузораш ва масалан сосионҳое ки худро вориси ҳахоманишиҳо месобиданд, авлоди ҳамон решашон ватани бобогишон инҷо аст. яъне ҳар чизе ки дар ҳудуди Тоҷикистон, Осиёи марказӣ ба вуҷуд омадааст, сар карда аз давлатҳои миллии мо ё ки шахсиятҳои мо мисли Рудакӣ, Фирдавсии дигар, ки ҳар шахсияте ки дар дилхоҳ минтақаи Хуросони бузург ба дунё омадааст, ба воя расидааст, мо ҳақ дорем ки аз они худ ҳисоб кунем, чунки таърихи мо, фарҳанги мо, этноси мо, решаи мо ориёӣ аст. саҳифаҳои таърихро чун варақ мезанем, пасаргод макони баргузории ҷашнҳое гардид ва виҷа ҳамун сатсутуне ки тамоми қавму қабоили ҳудуди ҳақоманишиҳо дар ҷашни зебои наврӯз дар як шакли бисёр олиҷаноб, дар як шакли бисёр арзишманде ки имрӯз бо ташаббуси пешвои миллат дар замони соҳиби истиқлолӣ мо наврӯза ҷашн мегирем, умуман 4 ҷашни чоргонаро ҷашн мегирем. дар ягон давраи таърихӣ ба мисли имрӯзи мо дар замони ҳақоманишиён ҷашн гирифта намешуд, чӣ наврӯз, чӣ садаву меҳргону тиргону инҳо. макони баргузории ҷашнҳое қарор дод ки баъдан ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтанд мутаассифона, вале дар замони соҳиби истиқлолӣ бо талошу кӯшишҳои пешвои миллат ин ҷашнҳо
احیا گردید بسیار در سطح بلند شایسته. هر کاری که پیشوای ملت میکنن امروز همون آرمان بود که در گزاره تاریخ به یک شکل زیبا میخواست این ملت صاحب اون شود. اکنون همین گام ها گذاشته شد از جانب پیشوای ملت و اون کوله زیبایی که باید با تمام شهامتش جلوه گری کرده باشد وابسته به شایسته و شایان احیا شدن همین گونه یک تمدنی که در طول تاریخ توانست برای زیاده قوم و قبایل دیگر سبوکی ها بیافرد. ارزش هایی که ما به گوشه فراموشی دادیم، ارزش هایی که امروز دیگر ملت ها از آن خود میدونند، ما آنها را صاحبی کنیم و در زمینه آنها تجربه بگیریم و کشوری را که امروز ما بنیاد کردیم و در اوج شهامت خود قرار دارد باز هم شکوفاتر، باز هم مشهورتر در اکناف و اطراف عالم باشد و از شهامت و زیبایی و پیشرفت‌هایش جامعه جهانی سخن بگوید. در حقیقت خاطره قوی تاریخی این محک اساسی اتحاد ملت، سرجمی ملت و رشد تامین رشد استوار است. یعنی با همین خاطر پیشوای ملت همه وقت در همین 33 سال استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان از ابتدا کوشش کردند که به خاطر آنکه خودشناسی، خودآگاهی ملی، افتخار وطنداری و خویشتن‌شناسی مردم تاجیک در شرایط بنیاد دولتداری ملی قوی شود، پیش از همه رو آوردن به تاریخ. و بینید که کتاب‌های تاجیکان در آینه تاریخ از آریان تا سامانیان در 4 جلد چاپ شد. نظر به تاریخ و تمدن آره چندین کتاب‌هایی که نامبر کردنشان از امکان بیرون است، هم همینم به اون خاطر نگرانده شده است که خاطره قوی تاریخی زنده شد. از جمله مثلا کتاب تاجیکان وقتی که شناسنامه ملت اعلان کردند، همه در مجموع ما گفته میتونیم که مساعدت کردند برای به وجود آمدن خودشناسی، خود آگاهی ملی، افتخار وطنداری و تحکیم وحدت ملی. کوروش کبیر маъмурияти таърихиаш ро ҳамчун пешвои фарзона бо сарбаландӣ ба анҷом расондааст. мо метавонем биболем ки чунин як марди бузурги ориёӣ аз табори мост. аз ин хотир ҳар як тоҷикистонӣ шурӯъ аз насли калонсол то хурдсол бояд кӯруши кабирро шиносад ва ба корномаи ӯ арҷ гузорад. он фарҳанги сиёсие ки кӯруши кабир дошт, он фарҳанги инсондӯстона, фарҳанги башардӯстона аст. имрӯз ташаббусҳое ки роҳбари давлат дар арсаи байналмилалӣ, ташаббусҳое ки барои инсоният карда истоданд, имрӯз ин ташаббусҳо хусусияти башардӯстӣ доранд, хусусияти инсондӯстӣ доранд. дар вақте ки дар замоне ки имрӯз роҳбарони давлатҳои абарқудрат аз таҳдид ба якдигар сухан мекунанд, аз гӯям ҳамон муаррифии нерӯву қувваҳои ҳарбии худ сухан мекунанд, лекин роҳбари давлат, пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҳалли мушкилоти инсоният гап мезанад, аз ҳалли он мушкилоте ки инсоният имрӯз бо ӯ рӯбарӯ гардида истоданд, аз роҳҳалҳои ин гуна мушкилотҳо сухан мекунад ва бевосита ин сарчашма мегирад ё ин ки манша мегирад аз ҳамон анъанаҳое ки ниёгони мо доштанд ки дар вуҷуди роҳбари давлат, дар ниҳоди роҳбари давлат бисёр як гӯям инкишоф ёфтааст, рушд кардааст, аз ҳамон ҷо сарчашма мегирад. бузургии арзиш ин дар шинохти арзиш аст. яъне мо чӣ гуна ҳамон муқаддасот, арзишро мо чӣ гуна мешиносем. ва имрӯз ин иқдомоте ки аз ҷониби роҳбари давлат рӯи кор меояд, ман фикр мекунам ки пеш аз ҳама ин барои шинохти ҳар як муқаддасот, барои шинохти ҳар як арзише ки аз ниёгони мо то ба имрӯз ба мо мерос мондаанд мусоидат мекунад. ва дар ин замина ҳар як ҷавон, ҳар як фарди ба нангу ба номусро зарур аст ки ин арзишро, ин муқаддасотро ки аз ниёгони мо мерос омаданд, мисли гавҳараки чашм нигоҳ дорад. нависандаи машҳур расул ғамзатов дар як асари худ бо номи доғистони ман бисёр як андешаи ҷолиб дорад. мегӯяд китоби нонавиштаам аз ҷамъи китобҳои навиштаам бароям азизтар аст. яъне чӣ маъно дорад? фаҳмиши ман, дарки ман аз ҳамин навиштаи расул ғамзатов дар он аст ки дуруст мо имрӯз дастовардҳои бузурги таърихӣ дорем. мо бояд имрӯз вазифа қарзи ҷониву қарзи инсониву қарзи шаҳрвандии ҳар яки мо аст ки мо имрӯз ба ҳамон ниёгони худ, ба арзишҳои миллии худ арҷ гузорем. лекин ин маъноро надорад ки мо бо ӯ
бо ҳамон арзиш бо ҳамон мерос басандагӣ кунем не. Бале. ба ҳамин хотир имрӯз ман фикр мекунам ки вазифаи ҳар як шаҳрванд, вазифаи ҳар як, махсусан ҳар як ҷавони ватандӯст, худшинос ва худогоҳ пеш аз ҳама аз он иборат аст ки пеш аз ҳама ифтихор кунад. Ифтихор аз ватандорӣ, ифтихор аз оне ки мо имрӯз соҳиби як давлати мустақил ҳастем ва барои боз ҳам таъмини сулҳу субот, барои пойдор нигаҳ доштани кишвари азизамон бояд корҳои мондагор ё ин ки корҳои заруриро бояд ба сомон расонем. акнун замоне расидааст ки мо чун пайравони куруш, меросбари фарҳанги бузурги ин тамаддун, чун пайравони Исмоили Сомонӣ ва чун пайравони пешвои миллат имрӯз амалеро анҷом бидиҳем ки насле ки аз паси мо меояд, аз имрӯзи мо ифтихор дошта бошад, фарзандони ин миллат бояд тараннумгари ҳуввияти миллӣ, худшиносии миллӣ, дӯстӣ, инсондӯстӣ бошад. Он тавре ки устод Турсунзодаи бузург мегӯянд, дӯстиро ҷустуҷӯ дорем, мо аз амонӣ гуфтугӯ дорем. аз ҳар як шумо барои андешаҳои бикру созандаатон пейромони мавзӯи матраҳ шуда хеле изҳори сипос мекунем ва бовар дорем ки бинандаҳои азизу гиромии мо низ бардоштҳои хуберо аз ин суҳбати мо ба худ гирифтанд. дӯстони азиз, инҷо анҷоми барномаи сиёсию таҳлилӣ дар мавзӯи рӯз аст ва боварӣ дорем ки ташаббуси навбатии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо баргузории худ дар як созмони бисёр ҳам бонуфуз ки унвон дорад ЮНЕСКО, боз ҳам нуфуз, обрӯ, мақому мартабаи таърихиву имрӯзии Тоҷикистони соҳибистиқлолро ба авҷу шукуфоӣ боз ҳам бештар бурда хоҳад расонид. шоду пирӯз бошед.